Салом, бинандаи азиз. Хабарҳои ҷаҳону Тоҷикистонро дар барномаи Ахбори Озодӣ ман, Муъмин Аҳмадӣ, тақдим мекунам. Имрӯз 4 май аст. Гузоришҳои барнома дар чанд ҷумла. Беморие, ки онро хоси камбағалон медонистанд, дар Тоҷикистон кам шудааст. Табибон сабабҳои гирифторӣ ба бемориро шарҳ доданд. Ғизои носолим, хоб нокофӣ, яъне ҳама ин баъд мусоидат мекунад, ки мисол беморӣ хуруҷ ёбад. Як хонаводаи паноҳҷӯи афғон, ки барои аз шаҳри Ваҳдат ба Душанбе кӯчидан аз ҳаққи паноҳандагӣ маҳрум шуданд, аз ихроҷашон ба Афғонистон нигаронанд. Баъд аз куштани падарам 3 моҳ баъд ма тасмим гирифтем ва ба аҷала инҷа омадем, чун ма ҳаминҷо университет хонда будем. Пайвандони Аҳмади Дониш, олими шинохтаи тоҷик, аз ҳукумати Ӯзбекистон хостанд, ки хотираи ӯро зинда нигаҳ доранд. Дорам, ки Аҳмад Дониш ки буд, як наметавонам инҷа ба ки ин кас чунин маърифатпарвар. Мақомоти беҳдоштии Тоҷикистон аз коҳиши гирифторони бемории сил дар кишвар хабар доданд. Мавзӯи табобат ва пешгирӣ аз сирояти сил дар як ҳамоише дар Душанбе баррасӣ шуд. Мақомоти тоҷик аз пешрафтҳое дар мубориза бо сил гуфтанд ва таъкид карданд, ки дар 10 соли ахир сатҳи гирифторӣ ба ин беморӣ се баробар кам шудааст. Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдуллоҳ дар ин бора гузориш омода карданд. Мақомоти беҳдоштии Тоҷикистон аз коҳиши гирифторони бемории сил дар кишвар хабар доданд. Мавзӯи табобат ва пешгирӣ аз сирояти сил дар як ҳамоише дар Душанбе баррасӣ шуд. Мақомоти тоҷик аз пешрафтҳое дар мубориза бо сил гуфтанд ва таъкид карданд, ки дар 10 соли охир сатҳи гирифторӣ ба ин беморӣ се баробар кам шудааст. Яъне ки дар байни 100 000 аҳолӣ 85 бемор ба қайд гирифта мешуд ва фавт дар байни ҳамин 100 000 аҳолӣ ҳафт нафар ба қайд гирифта мешуд. Ва дар соли 2022, охирон соле ки ҳисоббарорӣ карда шуд, ҳамин нишондоди беморшавӣ ба 100 000 аҳолӣ ба 39,7 ба 100 000 аҳолӣ расид ва фавт бошад аз бемории сил ба 1,0 ба 100 000 аҳолӣ расидааст. Бемории сил, ба гуфтаи мутахассисон, гузаранда, вале табобатшаванда аст. Масъулони соҳаи тандурустӣ мегӯянд, дар Тоҷикистон шароит барои табобати ройгони бемориҳои сироятӣ, аз ҷумла сил, фароҳам шудааст, вале борҳо беморони сил шикоят карданд, ки доруҳои зидди ин беморӣ на ҳамеша дастрасанд. Дар шароити хона ва пинҳон доштани бемории сил аз атрофиён ба хотири ангуштнамо нашудан ҳанӯз ҳам мавриди нигаронӣ будааст. Сафар Наимов баъди марги ду бародараш аз бемории сил эътилофи ҳамкорӣ барои боздошти сил дар Тоҷикистонро таъсис дод. Худаш низ гирифтори ин беморӣ буд. Ҳоло аз он хушҳол аст, ки ӯ ва ҳамкоронаш ба даҳҳо бемор умеди зиндагии дубора мебахшанд. Вақте аз таҷриба гап мезананд, гуфти ки аз забони Луқмон гапро шунидан хуб аст. Ҳамин гуна шояд як нафаре, ки масалан ҳамин чиза рӯбарӯ шудааст худаш ё ки ягон, бигӯем ки, аъзои оилаш, бештар аз худи ҳамин шахс аҳамият додем, ки бисёр гӯш мекунам. Мутахассисон ба иҷтимоӣ будани бемории сил таъкид мекунанд, ки шароити номуносиби зиндагӣ ва камбуди ғизои хуб метавонад боиси гирифторӣ ба сил шавад. Чӣ зарур аст, ки мисол шароит муҳайё шавад? Ягон бемории музмин, хоб, ягон сатҳи пасти масъуният, хоб, шароити иҷтимоӣ, яъне ки хӯроки на он қадар хуб, ғизои носолим, хоб, нокофӣ, яъне ҳама ин баъд мусоидат мекунад, ки мисол беморӣ хуруҷ ёбад ё ин ки худаш сару гардани худашро баланд кунад. Аз ин лиҳоз ин беморӣ, мо бинобар ин мегӯем, ки беморӣ бемории иҷтимоӣ аст. Шумораи умумии гирифторон ба бемории сил дар соли 2022 наздик ба 4000 нафар сабт шудааст. Аз ин теъдод 30 дарсадашон кӯдакон буданд. Гирифторони сил 6 моҳ табобат мешаванд. Дар табобат ва таъмини доруҳои зидди сил созмонҳои байналмилалии беҳдошт дар Тоҷикистон низ саҳм мегиранд. Идомаи барнома. Як хонаводаи паноҳҷӯи афғон дар Тоҷикистон аз эҳтимоли ихроҷ шуданашон ба Афғонистони зери дасти Толибон нигаронанд. Мақомоти тоҷик онҳоро барои зиндагӣ дар шаҳри Душанбе аз санади паноҳандагӣ маҳрум карданд. Ба онҳо гуфтанд, ки набояд аз шаҳри Ваҳдат ба Душанбе мекӯчиданд. Ҳамкорам Нигораи Фазлиддин дар бораи ин хонавода гузориш таҳия кардааст. Яке қонуни Тоҷикистон аст, яке қонуни он аст. Ин мард, ки мегӯяд мансабдори ҳукумати пешини Афғонистон буд ва акнун паноҳандаи дерина дар Тоҷикистон аст. Ҳоло ӯро аз ҳаққи паноҳандагӣ ҳам маҳрум карданд. Барои он ки на дар шаҳри Ваҳдат, балки Душанбе зиндагӣ ихтиёр намуд. ما در مقامات بالایی به حساب کار میکردیم، پراکرور بودیم و تا رتبه 2 کار کردیم. بعد از اینکه پدر مرا کشت، همونجا دشمانا بود دیگه، میخواست که مرا هم بکشه. ما موکر غنیم چی کردیم و نمو بود که بعد از کشتن پدرم 3 ماه بعد ما تصمیم گرفتیم و با عجله اینجا آمدیم، چون ما همینجا университет خوانده بودیم. Абдулмутолиб бо 4 фарзандаш соли 2009 аз Кобул ба Душанбе омад. Фарзанди панҷумаш дар Тоҷикистон таваллуд шуда, ҳоло 14 сола аст. Ба ӯ ва фарзандонаш гуфтанд, ки беиҷоза дар Душанбе зиндагӣ мекунад. Вай мегӯяд, инҷо кору даромад пайдо кардан осонтар аст. Дар Ваҳдат 9 сол зиндагӣ кардем. Аввал хо омада будем, ҳар чизе ки доштем аму рафт, чанд сол масраф шуд. Аз соати 6 تا ساعت 10 بجه کار میکرده دوشنبه. حالی برای یک خو باید بره و باز امو پولی که میگیره ایلیک امو رو همگی در پولی مصرف، در پولی مصرف کنه تا وعدت بره، امو رو در رنت مصرف کنه، امو رو در چی مصرف کنه میشه. Ин марде, ки 65 сол дорад, хатмкардаи факултаи ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон будааст. Фарзандаш низ хатмкардаи бахши муносибатҳои байналмилалии ҳамин донишгоҳ аст. Муддате дар сафорати Афғонистон кор кардааст ва ҳоло бекор аст. Ман мехоҳам кор кунам, акун вазъияти зиндагӣ камтарак душвор аст. Инҷа ман мехоҳам ки падар модарро кӯмак кунам, лекин вақти ман муроҷиат мекунам, мара мегӯянд уҷат. Ҳуқуқшиносон мегӯянд, паноҳандагон дар ҷои муайянкардаи ҳукумат бояд зиндагӣ кунанд. Вале роҳи ҳалли мушкилии ин оила он буда метавонад, ки давлати Тоҷикистон барояшон шаҳрвандии Тоҷикистонро диҳад. Аммо ин ҷо ҳам мушкилии ҳуқуқӣ вуҷуд дорад. Шаҳрвандони Ҷумҳурии Исломии Афғонистон танҳо дар ҳолати шаҳрвандии Ҷумҳурии Тоҷикистонро қабул карда метавонистанд, агар байни мову Афғонистон, байни Тоҷикистону Афғонистон шартнома агар дошта бошад. Вале ин гуна шартнома вуҷуд надорад. Ин ягона паноҳандаи афғонистонӣ нест, ки дар ҳоли бесарнавиштӣ ба сар мебарад. Дар гузашта низ чунин мавридҳо зиёд рӯй додааст. Бештари зиёда аз 10 000 муҳоҷири афғонистонӣ талош мекунанд, ки ба кишварҳои ғарбӣ роҳ ёбанд. Вале барои онҳое, ки мисли ин хонавода мехоҳанд дар Тоҷикистон муқим шаванд, мушкилоти зиёди ҳуқуқӣ пеш меояд, ки ҳанӯз ҳалли худро наёфтаанд. Барномаро бо гузорише аз Афғонистон идома медиҳем. Дар вилояти Нангарҳори Афғонистон, яке аз вилоятҳои ноамни кишвар, гурӯҳе аз муаллимон ҳар рӯз бояд аз роҳи хатарноке бигзаранд, то ба шогирдонашон дарс бигӯянд. Роҳашон ҳам аз як рудхонае мегузорад, ки на пуле дорад ва на ҷои камобе, то аз он ҷо убур карда ба мактаб бирасанд. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш дорад. Ин муаллимон барои дарс додан ба шогирдонашон мераванд. Ҳар рӯз аз рудхонаи Кунар ҳамин гуна мегузаранд, чун инҷо на пул ҳасту на роҳи дигар. Гузар аз рудхонаи хурӯшон ва бо ин шева холӣ аз хавфу хатар нест. Бисёре аз устодон ҳамроҳи мо ҳастанд, ки он тараф ба мактаби Белӣ меравем. Ин руди Кунар як руди бузург аст, ки фасли баҳор обаш зиёд мешавад. Мо бо баллонҳои резинӣ аз он мегузарем ва бо душвориҳои зиёд. Инҷо мактаби Белӣ дар ноҳияи Мумандараи вилояти Нангарҳор аст. Мактабе, ки бештар аз 1000 донишомӯз ба шумули духтарони то синфи 6 дорад. Худи синфхонаҳои мактаб ҳам ба далели фарсудагӣ дигар қобили истифода нестанд. Бачаҳо ҳам дар берун ва бо камтарин имконот дарс мехонанд. Васоили дарсӣ комилан надорем. Барои синфҳои 8, 9, 10 комилан китоб нест. Агар чизе ҳам ҳаст, бисёр кам аст. На қаламе, на китобе. Ба қаламу китобча эҳтиёҷ дорем. Мардум қашшоқ ҳастанд, тавони хариданашро надоранд. Нурраҳмон 15 сол боз дар ин мактаб аз забони пашту дарс мегӯяд. Музди кораш тақрибан $70 аст, ки барои аҳли оилааш ба сахтӣ мерасад. Мушкилот зиёд аст. Пуле ки мегирем ба чизе намерасад. Қарзи зиёд дорам ва аз ин маош онҳоро баргардонида наметавонам. Баъзе вақт ҷанҷол бо дукондорон тамом намешавад. Нангарҳор яке аз вилоятҳои шарқӣ ва фақири Афғонистон аст, ки солҳои гузашта ҳам бо ҳузури ҷангҷӯёни Доиш дар он ноамнтар шудааст. Гузорише аз Ӯзбекистон. Пайвандони Аҳмади Дониш, олими шинохтаи тоҷик, дар шаҳри Бухоро аз мақомоти Ӯзбекистон хостанд то ёди ӯро гиромӣ доранд. Онҳо мегӯянд, дар давраи президентии Ислом Каримов борҳо дар ин маврид муроҷиату кӯшишҳо намуданд, вале натиҷа надод. Ҳоло интизор доранд, ки президенти кунунии Ӯзбекистон арзашонро ҷиддӣ мегирад. Гузориши Фарзон Муҳаммадиро аз шаҳри Бухоро дар ин мавзӯъ тамошо кунед. Саид Қурбонов, олим, профессор ва абераи Аҳмади Дониш, ҳоло ба омӯзиши дастхатҳое машғул аст, ки чанд сол пеш аз вайронаҳои ҳавлии бобокалонаш ёфтааст. Ӯ мегӯяд, ин дастхатҳо ва китобҳои нодир аз байни деворҳои хонаи Аҳмади Дониш ҳангоми кандани девор ёфт шудаанд. Девор ҳамин тартиб ба баромадин. Инҷо сона ҳоло ана лой. Ин дастнависи хеле бузург аст. Ин то ин дастнавис нест. 100 сол гузашт, ман 100 сол шуд. Дар наздикии боғи Исмоили Сомонӣ ва маркази шаҳри Бухоро кӯчае аст, ки дар он Аҳмади Дониш соли 1826 ба дунё омада то соли 1897 дар он зистааст. Ҳарчанд падару модараш аз ноҳияи Шофиркоми канори Бухоро буданд, аз рӯи зарурат ба ин ҷо омадаву муқимӣ гаштанд. Ба гуфтаи пайвандони Дониш, ин ҳавлӣ дар гузашта калонтар будааст, вале соли 2018 барои васеътар кардани роҳи мошингузар ниме аз онро кӯчондаанд ва ҳоло манзили навсохти ӯро меҳмонхона карданд. Ба ғайр аз асару навиштаҳояш, чанд ашёи рӯзгорашро низ авлодонаш нигаҳ медоранд, мисли ин соат, ки ба қавли абераш Аҳмади Дониш аз шаҳри Санкт Петербург овардааст. Ҳамин соат кати намоз мехонданд. Баъд чизо я марта омада ина гирифта рафт, босмачо гирифта рафтани шудагӣ хона омда даромадагӣ гирифтагӣ ана баъд инту караги задагӣ дута о ин кор намекунад, чикор мекунӣ гуфтагӣ дуюмаш ҳамонту партохтагӣ замин ба. Вале пайвандонаш аз он норозианд, ки шахсияти Аҳмади Донишро дар ин шаҳр ба таври бояд арҷгузорӣ накардаанд. Ба номаш осорхона ё маркази илмие таъсис надодаанд ва насли нав тақрибан аз ин маорифпарвару ислоҳотҳои тоҷик маълумоте надорад. Инҷо Бухоро ҳеҷ нест Аҳмад Дониш. Як дута кӯчаи вая мондагӣ, кӯчаи танга мондагӣ, ки охираш баста аст, иснаш ҳамуна Аҳмад Дониш мондагӣ. Хай дута баннер монетон ҳеҷ набошад, ки сари кӯча, охири кӯча ба ки ин Аҳмад Дониш ки буд. Ман наиста додам, сураташон додам. Наиста додам, ки Аҳмад Дониш ки буд, ҳамин як наиста монитор намеша ба вай ба ки ин кас, чун ин маърифатпарвар. Аҳмади Дониш, маъруф ба Аҳмади Калла, яке аз олимони барҷастаи илму адаби тоҷик ва маорифпарвари ислоҳотхоҳ шинохта мешавад, ки дар асри 19 зистааст. Вай дар давраи салтанати Амир Насруллоҳ яке аз хидматчиёни давлатиаш буд. Баъди се бор сафараш ба Санкт Петербург хостори ислоҳот дар умури кишвардорӣ гашт ва баъд аз рад шудани пешниҳодҳояш аз дарбор рафт. Ӯ боқимондаи ҳаёташро барои навиштани асарҳое ба монанди рисола дар назми тамаддун ва таовун сарф кард, ки ба шоҳу кишвардор тарзи дуруст идора кардани давлату халқро меомӯзонад. Барнома ба поён расид. Худо нигаҳдор.